тамошобинони азиз, 11-ум сезони драйва барои шумо тӯҳфаҳошо шинос мекунад. Драйв чист? Шахсоне ки дар Фаберли кор мекунанд медонанд. Шахсоне ки кор намекунанд каме маълумот медиҳам. ҳангоме ки шумо дар ширкати бо нуфузи Фаберлик номнавис мешавед ва 100 балл мекунед. 100 балл ин мешава ки 7000 дам кунӣ, 10000 рубл да кунӣ, аба тоҷикӣ мешава 1000 сомон да кунӣ, 800 сомон да кунӣ, ҳамин хел. шумо иштирокчии драйв мешавед. Компания шумо да золотой драйв медиҳад. ҳар як золотой драйви шумо ин гарантирований подарок аз тарафи компания мешава ки агар шумо призои калонам ки бурд накунед, шумо яке аз маҳсулоти компанияро ҳатман тӯҳфа медиҳед. ва инак аз ҳама тӯҳфаҳои калони компанияро номбар мекунем ки дар драйв қарор дорад. тамошо ба шаҳри Самарқанд барои 2 нафар 600 000 барои кухнитона иваз кардан. нигоҳ кунед, кухнира иваз кардан, мебелҳои кухнира иваз кардан орзуи ҳар як зан аст. ҳатто ман кухним ремонт дорам, мехоҳам ки боя хеле дигаш кунам. 5 та 100 000 рубла, 5 таи дига 50 000 рубла ва 10 таи дига 10 000 рубла. успед кунен апа харе меҳрубон, чунин шансои беҳтаринтон айдаст натиен. Всё равно шумо ай обычный магазин ки дар кори хонатон харидорӣ мекунен. Дар компания ягон кори важный кардан дар кор нест, просто обычный магазин, каси интернет магазин иваз кардан дар кор ва ранги худмон шахсонеро даъват кардан дар кор ки тайёр бошанд барои магазини оддишона иваз кунанд ба магазини интернети Faberlic. барои номнавис шудан боз маълумоти бештар гирифтан шумо метавонед дар WhatsApp ма муроҷиат кунед.